ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. Бо умеди хушрӯи рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футбол бозии миллионҳо шурӯъ мекунем. Инак шомиди рӯз бозиҳои даври панҷуми чемпионати мамлакат оид ба футбол ба ин дастаҳои лиги олӣ ба анҷом расиданд. Песафон, Истиқлоли Душанбе ва клуби марказии варзиши Артиш дар ин давр дар бозии марказӣ ба дидори ҳам рафтанд. Бозии ин дастаҳо нишон дод, ки мисли солҳои қаблӣ аз як давр то ба даври дигар чемпиони доимии мамлакат Истиқлоли Душанбе бартарии худро нисбат ба дигарон дар амал татбиқ карда дастнорас мегардад. тафсилоти бештарро пайгирӣ кунед. Дастаи Истиқлоли Душанбе ҳамагӣ як мусовӣ дорад, ки он ҳам бо дастаи ҳосилот буд ва ҳоло дар баробари клуби марказии варзиши Артиш мас истиқлолиҳо дар дақиқаи 40 ҳисобро боз карданд. Амирбек Ҷурабоев, бозигари беҳтарини ин вохӯрӣ, хеле гузариши хубе анҷом дод ва маҷбур кард, ки футболбозони клуби марказии варзиши Артиш тӯбро аз дарвозаашон гиранд. Ин ҳолат дар қисми аввали вохӯрӣ рух дод ва дар қисми дуввум футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳарчанд ҳуҷумҳои пайваста ташкил карданд, аммо низоми бозӣ ҳанӯз дар назди футболбозони дастаи Истиқлол барои онҳо муҳайё буду халос. Инҷо ҳоло бубинед футболбозони дастаи клуби марказӣ ҳам як зарбаи ниҳоят сахт мезананд. Лукас Кевин буд, иштибоҳ аст ва ниҳоят истиқлолиҳо боз як голи дигар мезананд. Ин дақиқаи 69-уми бозӣ аст ва Лоуренс Анван Николас тӯби дуюми ин бозиро ба номи худ сабт мекунад. Дар варзишгоҳ мухлисон кам буданд, аммо буданд. Ба ин нигоҳ накарда ҳоло бубинед инҷо корти зард мегирад сармураббии дастаи клуби марказии варзиши Артиш Шамсиддин Қосимов. Дар ин вохӯрӣ ҳамчунин Алишер Ҷалилов, инчунин Лоуренс ва ҳамчунин Солиҳҷон Қурбонов кортҳои зард гирифтанд. хуб, дар бозӣ будани Игор Череченко албатта маънои онро дорад, ки ба дастааш боварӣ комил дорад, вале футболбозони дастаи клуби марказӣ бо як голи задаи капитани ин даста тавонистанд, ки ҳисобро тағйир даданд. Комрони Мирзохон аст ин дақиқаи 87 ва ҳисоб 2-1 шуд. дар натиҷа футболбозони дастаи Истиқлоли Душанбе тавонистанд дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оранд ва боз 3 имтиёзи дигарро ба даст оранд. кӯшишҳои зиёди футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш дигар боре наовард ва муроди ҳосил нашуд. Прежде всего, спасибо всем, кто нас поддержал, болельщикам нашим. Что касается игры, моей игры, то я думаю, это заслуга команды. И если бы не они, я бы не забил. Поэтому ребятам спасибо, то, что поддерживают пасами там туда-сюда. И я думаю, в следующих играх дальше буду забивать и радовать болельщиков. И как бы в команде без разницы, кто забивает. Но самое главное победа, самое главное 3 очка. Вполне устраивает игра, но последние 15-20 минут было нервно, особенно пропустили гол. После гола была нервная концовка, поэтому мы, я думаю, это разберем и постараемся в следующий раз, чтобы такого не было. ва он теориёе ки мо дида будем дар тӯли ҳафта бисёре аз онҳо иҷро шуд ва гуфтани онро дорам, ки дар вақти ҷои либоси васкинӣ вақте мо фаҳмондем, ки дар вақтҳои стандартӣ ки бо ки бозӣ мекунад, аз ҳамин хатогиҳо гол сар додем ва аз ин рӯ ба бохт ноил шудем. ҳеҷ вақт дар вақти бохт кардан қонеъ шуда наметавонем ва хеле ки шумо шоҳиди бозӣ будед, хеле бозӣ хуб гузашт ва миннатдоргӣ мекунам барои бачаҳо. На, барои он ки ман ҳар вақте ки барои бозӣ аз мавзӯъ берун баромадед, бозии легион тарафдор будам, ки онҳо ғалаба кунанд. Вақте дар вақти бозиҳо, дар вақти тамринҳои худ ман ба ҳеҷ ҷои дигар рафта наметавонам ва кори асосии ман ин аст. фикри ман фақат дар командаи асосӣ аст. бахши шаҳри Бохтар баъди пирӯзиаш бар Паншери Ҷалолиддини Балхӣ бо 11 имтиёз мавқеашро дар зинаи дуюм устувор кард ва аз ҷои сеюм Равшан як хол бештар дорад. дар ҷараёни бозӣ ба легионери вахш Дмитрий Белоноги украинӣ муяссар гардид, ки аввалин маротиба дар як вухӯрӣ ба задани 2 гол мушарраф шавад, яъне 2 гола ё дубли худро дар омори ин бозӣ сабт намояд.
дастаи Паншер ягона дастаест ки то ҳанӯз ягон гол ба дарвозаи ҳарифон назадааст ва дар муқобили дастаи Вахш ҳам шояд Паншер умед дошт ки дар ин бозӣ голи нахустинашро дар мавсими нави футболи Тоҷикистон мавсими 34-ум ба нишон мерасонад. Аммо ин тавр нашуд. дастаи Вахш ҳам ду бозии охирашро бо ҳисоби якхелаи мусовӣ 1-1 ба поён расонида буд ва ин ҷо барои ӯ 3 имтиёз бисёр ҳам зарурат дошт. Аз ин рӯ легионерҳои ин даста ҳамеша кӯшиш мекарданд ки ба задани гол муваффақ шаванд. ин ҷо ҳоло чанд зарбае ки аз ҷониби Вахш зада мешавад бебарор аст. аз майдон зарбаҳояшон берун мераванд. Тоҳирҷон Тағоизодаро мо дидем ва баъд дар нимаи дуюми бозӣ аллакай бозӣ тағйир ёфт ва футболбозони дастаи Вахши Қурғонтепа фишорашонро боз зиёдтар карданд ва дар натиҷа дар дақиқаи 56-ум ба Дмитро Билонок муяссар шуд ки ҳисобро боз кунад. ҳоло бубинед ин зарбаҳои пай дар пай буданд ва чӣ гуна маҳз Дмитро Билонок дар танҳоӣ буд ва пеши рӯҳи ӯро ягон муҳофизатгар нагирифт ва ин бозингар голи навбатии худро дар чемпионати мамлакат ба самар расонид. ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи Вахш боз ҳуҷуми худро ташкил карданд. ҳоло ин ҳамон зарбае ки Сунатулло Исмоилов ба тири дарвоза зада буд. як бори дигар бубинед чӣ гуна зарбаи ниҳоят қотеи сахт ва дар охирин фурсат Димитро онро соҳиб шуд ва ба тӯри дарвоза равон кард. боз як гузариши футболбозони дастаи Вахш боз дар рӯ ба рӯи дарвозабон инҷо ҳоло Петер Саркодие ҳамон Билонок қарор мегирад ва ин навбат ҳам хунсардона тӯбро ворид тӯри дарвоза мекунад. дақиқаи 86-ум аст ва 2-0 дастаи Вахш дар ин вохӯрӣ голи дуюмашро зад ва голи дуюме ки бисёр бубинед хати дифои дастаи Паншер инҷо ӯро аз назар берун гузошт. дар ин баробар бозигарони наве ки ба ин даста даромаданд Абубакр Сулаймонов буд. ин партобро ӯ маҳз анҷом дод. хуб ҳам муаллифи ин гол гардид. Ну, хорошая игра. В принципе, ребята справились. Просто результат поздно пришел, но все хорошо закончилось, поэтому я рад ребятам, рад, что так сыграли. Спасибо сопернику, хорошая игра. Ну, недостатков много, есть над чем работать. Будем смотреть, будем работать, устранять недостатки. аз аввали бозӣ ба бозингарои мо хаста метуфтанд ва ду бозингаре ки корти сурх гирифт ва бозингарои муҳими даста буданд, ба даста хеле кӯмак мекарданд ва нақши худро бозиданд. аз ҳамин сабаб даста на он қадар ба худ монанд буд, бароим хаста буд. ҳаминҷо хатогӣ шуд. худтон дидем ки охирда камтарак қувват нарасид ки яъне консентратсия гол омад. ниҳоят дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб бозии нахустини худро дар назди мухлисонаш дар варзишгоҳи Кӯлоб арена баргузор карда дастаи ҳосилоти Фархоро мувоҷиҳи шикаст кард. соҳибони майдон дар нимаи аввали бозӣ масъалаи ба ғалаба ноил шуданро ҳаллу фасл карданд. дар нимаи дуввум муҳофизатгари Равшан Андре Зепатаи камерунӣ ғофилан тӯбро ба дарвозаи дастааш зада худгоҳро ба номаш сабт кард. лаҳзаҳои ин бозиро мебинем. дар майдони хонагии худ бозӣ кардани ҳар даста барояш гуворо аст, зеро мухлисон ба ин варзишгоҳ меоянд. Равшани Кӯлоб ки аз сермухлистарин дастаи футболи мамлакат ба ҳисоб меравад ва имрӯз шумораи зиёди мухлисон ҳам ба майдон омада буданд, расми кушоиши чемпионати мамлакат 34-уми онро ҳамин гуна таҷлил кард ва парчави мусобиқа барафрохта шуд. дар меҳмонии дастаи ҳосилот ҳам дар ин вохӯрӣ кӯшиш кард, вале инҷо дастаи Равшан бозии хеле ҷолиб ҳам нишон дод ва тавонист ки ҳисобро аллакай дар дақиқаи 12-ум кушояд. Аянвале Олаулава ҳисобро боз кард. бубинед ин аввалин гол дар мавсими имсолаи чемпионати мамлакат дар маҳз Кӯлоб арена аст ки инҷо ҷои муқаддас барои мухлисонаш, барои даста ҳам ҳаст. голи аввалро мо дидем, аммо голи дуввум ҳам дар қисми аввал зада шуд. ҳоло бубинед инҷо гузариши футболбозони дастаи Равшан боз як бори дигар боз як зарбаи ниҳоят зебо аз ҷониби Азизбек Ҳаитов. гузаришаш ҳам олӣ буд ва инҷо ин зарбаро дарвозабон Далер Азизов баргардона натавонист. ба шодии мухлисон ҳисоб 2-0 гардид.
агар дастаи Равшани Кулоб дар ин вохӯрӣ як голро ба дарвозаи худ намезад, инҷо бози бо ҳисоби 2-0 ба поён мерасид. ҳоло бидед Дмитрий Черишев, сармураббии ин даста, аз бозии ҳамдастаҳояш, яъне аз шогирдонаш норозигиро ҳам баён мекунад. вале бо дастгирии мухлисон ҳарчи бошад набошад, инҷо дастаи Равшан тавассути Аудри Йола Зелата тӯбро ба тӯри дарвозаи худаш равон мекунад ва ин худ гол аст ки ҳоло инҷо мебинем ва дар натиҷа ҳисоб 2-1 шуд. ба ин нигоҳ накарда дастаи Равшани шаҳри Кулоб соҳиби 3 имтиёзи дигар гардид. Равшан дар мадори ин бозиҳо як бохт аз Эсхата дорад. боиси Равшан як мусовӣ анҷом додааст ва ин ғалабаи пайдарпайи сеюмаш дар мавсими имсолаи футбол ба шумор меравад. дар даври панҷум ду даста вилояти Суғд Эсхата ва Хуҷанд бо ҳам рӯбарӯ шуданд. Шогирдони Рустам Хоҷаев баъди 3 бохташон дар давраҳои гузашта ғалабаи дуюми худро пай дар пай дар баробари дастаҳои ин вилоят ба даст меоранд. агар Истаравшан дар даври чорум аз Хуҷанд бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуда бошад, пас Эсхата ҳам тавозуни баробариро дар дақиқаи 92 аз даст дод ва 2-1 мағлуб гардид. вохӯрии байни дастаҳои Эсхата ва Хуҷанд ё Хуҷанд бо Эсхата ҳамеша тезутун мегузаранд ва ин дерби як шаҳр аст, шаҳри Хуҷанд ва дерби вилояти Суғд аст ин дуюм. аз ҳамин хотир шиддати ин бозӣ ҳамеша ба дараҷаи олӣ мерасад. ин вохӯрӣ ҳам истисно нест. футболбозони дастаи Хуҷанд ки ҳоло бо пироҳанҳои сурх дар майдон ҳастанд, нисбат ба Эсхата беҳтар бозӣ карданд. ҳоло ин лаҳзаҳое манзури шумо мешавад ки маҳз футболбозони ин даста, ҳоло Шӯҳратҷон Шоҳназаров зарба мезанад. хуб чӣ аст инҷо? инҷо сухан дар бораи он меравад ки бале тӯб аз бозигарони дастаи Эсхата ба беруни майдон рафтааст ва дар натиҷа дар дақиқаи охири қисми аввали вохӯрӣ ҳоло ин гузариши олии Сергей Сканян, яке аз легионерҳои шинохта дар Тоҷикистон, бо гол анҷом меёбад. ин дақиқаи дуюми вақти иловашуда ба қисми аввал аст. ҳоло гузаришашро бубинед чӣ гуна зебо мегузарад. инҷо муҳофизатгар Муҳаммадҷон Рустамов ҳам ба ӯ халал нарасонид ва ҳисоб боз гардид. 1-0 дастаи Хуҷанд гӯё ки дар меҳмонии дастаи Эсхата буд ва ба сафи пеш баромад. қисми дуюми вохӯрӣ ҳам пур аз ҳуҷумҳои дастаи Хуҷанд буд ва ҳоло бубинед боз як имконияти олӣ ба вуҷуд меояд ва боз дар ҳамон лаҳзаҳо ки инҷо Сергей Сканян пайдо мешавад, зарбаи хуб ҳам мезанад. ба ҳайси беҳтарин бозигари ин вохӯрӣ маҳз ҳамин Сергей Сканян пазируфта шуд ва ҳоло боз як иштибоҳ аз ҷониби инҷо ин лаҳза муҳофизатгарони дастаи Хуҷанд ва зарба зада мешавад ва ин зарбаи ниҳоят олӣ аз ҷониби Ҳоҷӣ Абдуманнон дар дақиқаи 79 зада шуд ки бисёр муҷалло буд, зебо иҷро гардид ва дарвозабон ҳам ин лаҳзаҳо Далерҷон Баротов аз дастаи Хуҷанд ин зарбаро ҳатто надид. ҳоло бори дигар агар ин зарбаро бубинем, дар ҳақиқат Ҳоҷӣ Абдуманнон дар иҷрои ин зарба беҳтарин буд. дар дақиқаи 90 футболбозони дастаи Хуҷанд боз як имконият ёфтанд ва Шӯҳратҷон Шоҳназаров ҳамин голе ки ҳоло зад, ин голи дуюми дастаи Хуҷанд аст ва хуҷандиҳо бо ҳисоби 2-1 ба сафи пеш баромаданд. ҳоло як бори дигар ин ҳолатро бубинед. инҷо ҳам гузариши хеле хуб аз ҷониби бозигарони нав ба майдон омада буд ва Артем Сердюк ҳам инҷо саҳми худро гузаронид ва дар натиҷа бозӣ бо натиҷаи 2-1 бо пирӯзии дастаи Хуҷанд анҷом ёфт. Эсхата ва Хуҷанд дар шаҳроварди шаҳри Бостонӣ андаке ҳам бошад мавқеи худро дар ҷадвали умумӣ. Бозӣ нақ шуд. То што камтар дақиқаи охирин камтар консентрация мукард, 2 гол сар додем. А так бозӣ нормал. Хай футбол ҳичи гуфта намеша. Ким гол зан бозӣ команда мебурад бозиро. Хай одам бозӣ анализ карда дида اشتباهی که بچه‌ها کردن دیده برونده اسلام میکنن. اولا میخوام همه مخلصای فوتبال خوجند رو
дастаи хуҷандро табрик кунам ба ин ғалаба ва раҳмат гӯям барои ин дастгирияшон. мо ҳис кардем ки мухлисои мо бо мо ҳастанд ва албатта мефаҳманд он мушкилиҳое ки буд дар даста ва он натиҷаое ки буд ба ин нигоҳ накарда мухлисо ба мо ҳастанд ва албатта бозингарҳо ҳам ин хусусиятро ҳис мекунанд ва дар майдон чӣ қуввае доранд сарф мекунанд. Албатта камбудӣ ҳаст, мо камбудии худро медонем, лекин пайдарҳам ду бозии дерби вилояти Суғ ва дерби шаҳри Хуҷанд инро ҳама ҳис мекунад ва чунки гуфтам ман ягборига табрик мухлисои бозингарои дастаи худро ки дар майдон чӣ қуввае доштанд ва чӣ зе ки метонистанд аз даст надоданд, ғалаба ба даст оварданд, лекин мо чизое ки мехостем мумкин нашуд дар қисми дуюм. ممکن این حرکت دسته اسقاطه بود، لیکن باز یک بار تکرار میکنم من میندارم از بازیگرای خود. از همه بازی سرگل دور پنجم با وخوری بین دسته‌های استرافشان و رگریت هداز رسید آمد. این دسته‌ها نتیجه 2-4 رو بر جای گذاشتند و باز با یک فوتبال باز اجنبی تاجیکستان کواد با فریمپونگ گانگی میسر شد که با نام خود 2 گل ثبت نموید. این دومین غلبه رگریت هداز در موسم امسال میباشد. استرافشان تا حال یگان پیروزی به دست نیاورده است. دسته رگریت هداز بعد باختش از رفشن کلو با حساب 2-0 در تالکو آرینا با کدام روحیه به این بازی اومد نمیدونم، اما بازیش بسیار مجلل دیدنی بود و شهزاد شمس‌الدینوف دروازه‌بان دسته استرافشان رو مجبور کرد که بسیار از خود مهارت عالی ظاهر کند و توپ رو برگرداند. ببینید در یک فرصت 2 ضربه است و اینجا شهزاد شمس‌الدینوف در قسم اول توانست که پیش روی هجوم‌های دسته رگریت هداز رو بگیرد، اما در این برابر در دقیقه 52 هجوم فوتبالبازان دسته رگریت هداز با گل انجام یافت و شرفجان صالحوف حساب رو باز کرد. گزارش خیلی عالی، ضربه نهایت جالب و فوتبالبازان رگریت هداز بعد این گل زده شده باز فشار رو خیلی زیاد کردند. در این وقت چند بازیگر دیگر به میدان آمد، حتی کواد با فریمپونگ هم با بازی رگر پیوست و اونجا هجوم‌های این دسته باز هم بهتر شد. حالا ببینید این حالتی که حالا کواد با فریمپونگ بازیگری بهترین حسابیده شد در این وخوری، چگونه از 2 محافظتگر گذشت و توپ رو وارد توری دروازه کرد. این همگی دقیقه 57 وخوری است. حالا ببینید باز یک گزارش دیگری این بازیگر منظوری ما و شما میگردد. گل سومش است دقیقه 63 و کواد با فریمپونگ در حقیقت ببینید چگونه باز 2 نفر رو میگذارد، باز ضربه عالی میزند و حساب 3-0 الکی رگریت هداز رو آرام کرد برای غلبه کردن در این وخوری. در حقیقت گل‌های نهایت زیبا زده شدند. بعد حساب 3-0 فوتبالبازان دسته استرافشان کمی هم باشد بازی خود رو دیگر کردند. حالا هجوم آنها اینجا ادامه یابد و حساب دیگر می شود. دقیقه 71 الهامجان براتوف با ضربه نهایت سختش از مسافه نزدیک بعد آنکه اینجا از جانب میرزا محمودوف پرتافت خوبی انجام شد، توپ به توپ رسید و حساب را دیگر کرد و باز یک هجومی فوتبالبازان دسته این لحظه استرافشان و داور ضربه پنالتی تعیین میکند که آن هم از جانب سرداربک سعیدوف زده می شود. دقیقه 74 حساب 2-3 شد. یک نوع باوری برای استرافشان پیدا شد که در این وخوری حساب رو برابر کند. مخلصانش دسته رو به پیش میخواندند. در حقیقت یکی از دسته های سر مخلصترین است، اما با مربی هم حالا گوش میکنیم، ولی اینجا هجومی فوتبالبازان دسته رگریت هداز است و باز یک گلی غیر چشم داشت از جانب ناظم باباجانوف به زمین افشید، اما توانست توپ رو تله دهد. ببینید همین با نوگی پایش و حساب 2-4 گردید. دقیقه 78 و دسته регрет هداز به کامیابی موفق شد. Во-первых, хочу поздравить команду «Ригар» с победой. Во-вторых, хочу сказать всем своим ребятам, что так футбол не играется, как они сегодня играли второй тайм. Ради своих болельщиков, ради вот столько зрителей пришли, так футбол вообще не играется. Они провалили весь второй тайм, провалили вообще в полностью. Когда уже стало 3-0, они чуть-чуть проснулись, что можно играть. И потом еще грубейшие ошибки, 4 грубейшие ошибки через центр.
И счет 4-2. Хочу поблагодарить болельщиков за то, что они идут на футбол, несмотря ни на что. Ну, соперник отыграл, как скажу, они приехали на выездную игру, они сыграли дисциплинированно, играли свою игру, и они забили свои голы, то, что нужно было забить. Я хочу их поздравить с этой победой. Я, во-первых, хочу извиниться перед болельщиками Ригара за проигранный матч, который был дома с Равшаном. Я нисколько не говорю о том, что команда Равшан слабая или сильная, да. Но в присутствии своих болельщиков мы проиграли, это был минус. Сегодня мы вышли на игру с настроем только победить, зная проблемы, какие есть, например, у Равшана. И те моменты, которые мы создали, их надо улучшать, надо создавать моменты, которые мы создаем, надо забивать. Если в первый тайм взять, мы должны были в первом тайме 3-0 вести, но мы их не забили. Но так команда немножко по-новому строится, потому что одно дело играть на контратаках, другое дело играть первым номером, получаешь контратаки, это немножко перестроение идет. Вот так с победой, я думаю, что все это история, будем готовиться на следующий матч. дар даври панҷум ягон вохӯрӣ бо натиҷаи мусовӣ ба поён нарасидааст. Улбуки Восе баъди шурӯи хеле хубаш ба ҳайси дастаи нави Лиги Олӣ дар мавсими имсола акнун пай дар пай дар бозии дуввум ба мағлубият дучор мегардад. Ин навбат барчи ин дастаро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бо нишондоҳи 2-1 мағлуб намуд. дастаи барчи дар ягона бозие ки оғози мавсим буд аз регри Тадас бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд. Баъдан ҳосилотро мағлуб кард 3-0. ду бозии дигар мусовӣ бозид бо клуби марказии варзиши 3-3, бо Паншер 0-0 акун бо Ҳулбук бозӣ мекард. Инҷо бошад футболбозони дастаи Маҳз Барчи ба задани пеналти имконият ёфтанд ва Азизбек Далиев дар дақиқаи 8 ҳисобро боз кард. Азизбек Далиев дар ин вохӯрӣ ба ҳайси бозигари беҳтарин ҳам шинохта шуд. ҳоло бубинед футболбозони дастаи Ҳулбук ҳам беҳамто бозӣ карданд ва дар дақиқаи 33 Юнус Исматуллоев ҳисобро баробар кард. Боз зарбаи ниҳоят хубаш миёни 7 бозигаре ки дар майдони назди дарвоза буд ва баъдан боз футболбозони ин даста ҳуҷумҳои бархвори худро ташкил карданд. Вале чӣ мегӯед ки дар ин баробар боз натиҷае ба даст омад ки дар ин ҷо маҳз муҳофизатгари худӣ Алишер Салимов тӯбро ба тӯри дарвоза равон кард ва дар натиҷа Барчи тавонист бо ин худгол бо натиҷаи 2-1 зафар ёбад ва 3 имтиёзро ба даст орад. ба ҳамин тартиб дар даври панҷум тӯб 20 маротиба хати дарвозаҳоро рахна кард. 18 корти зард ба бозингарону мураббиён нишон дода шуд. 2 худгол ва 2 зарбаи пеналти ба дарвозаҳо таъин гардид ки бо гол анҷом ёфт. даври шашум 18 апрел шурӯъ мегардад. Регри Тадас бо Исхата, Ҳулбук бо Хуҷанд, Ҳосилот бо Исаравшан, Паншер бо Равшан, клуби марказии варзиши Артиш бо Вахш ва Барчи бо Истиқлоли Душанбе вориди рақобат мешаванд. телевизиони варзиши футбол мустақиман ин бозиҳоро манзури шумо мегардонад. дар ҳамин ҷо дӯстони гиромӣ барномаи имрӯзаи футбол бозии миллионҳоро ба анҷом мерасонем. боқи сеҳатманду пирӯз бошед ва худро эҳтиёт кунед. хайр то боздид.